сифати гӯшти парранда яке аз ғизоҳои дар шароити феълӣ дастрасу арзон барои сокинони тоҷикистон ахиран боиси барканории се мансабдори баландмақом дар ҳукумати тоҷикистон шуд. манзур гӯшти парранда аслан маҳсулоти гӯшти мурғе аст ки аз хориҷи кишвар ворид мешавад. мақомоти масъул ба сифати маҳсулоти воридотии гӯшти мурғ шак надоранд, аммо паст шудани сифати гӯшти мурғ пас аз ворид шудан ба бозорро рад намекунанд. маҳсулотҳо аз вақте аз амборҳои нигаҳдошт баромадан ба нуқтаҳои савдо баъзан мешавад ки аз тарафи баъзе соҳибкорон ё ки соҳибкороне ки дар нуқтаҳои савдо ба савдои ҳамон машғул мешаванд, баъзе камбудиҳое мешавад ки дар баъзе ҳамо ба ҳамин тарзи нигаҳдошт баъде аз қуттиҳои ки нигаҳдошти маҳсулотҳои нигаҳдоштагӣ ки онҳоро канда ба аммо якдонҳошу ё чӯлҳои худ нигаҳ медоранд, дар ҳамон ҷо ба ҳамаи реҷаи кори реҷаи нигаҳдошт мумкин аҳамият наметиҳанд. бисёри вақт ҳамин баъзан вақт мешавад ки дахили ҳамон нуқта ҳамон сифати паст мешавад. дар шароити гарми тоҷикистон ки низ хомӯшавии барқ ҳам зиёд ба мушоҳида мерасад, нигаҳ доштани ҳарорати зарурӣ барои маҳсулоти гӯштии яхшуда дар дуконҳо, махсусан бозорҳо чандон кори сода нест. ҳарчанд мақомот шароити нигаҳдории маҳсулоти яхшуда дар анборҳоро дар қиёс ба солҳои қаблӣ ба маротиб беҳтар унвон мекунанд. дар вақти маҳсулот аз нуқтаи пайдоишаш ҳамун корхонаи коркард шудагӣ пайдо мешудагӣ аз чунки бисёри маҳсулоти мо воридотӣ мешавад ва дар ҳамон ҷо ҳатман аз хунукунии глубоки замаражи мегӯянд ҳамон гузаронида мешавад ки баъди ҳамон глубоки замаражи нигаҳ доштан баъд бо дар нигаҳдошти то минуси 18 градусаи доимӣ нигаҳдошт нигаҳ медоранд бо автомашинаҳои рефрижераторе ки ҳамо ба ҳамин дараҷаи муайян нигаҳдор мешаванд то нуқтаи нигаҳдошт расонида мешаванд. ҳарчанд аз сифати маҳсулоти гӯшти парранда дар дукону бозорҳо шикоят кам нест, аммо тоҷирони бозорҳо мутмаинанд ки тартиби нигаҳдории гӯшти парранда дар дуконҳояшон мутобиқ ба меъёрҳо аст. агар барқ нашавад он холодильник кор мекунад якдонат? не холодильник шумо дидесте аз минуси 10 то 20 дараҷа хунукия мехапа. ин мисол ки вақти свет мемура мо полни ами движокое ки барқӣ ҳастай ва включат мекунем температураша меқапа. харидорон низ баъд шудани сифати маҳсулоти гӯштии яхшуда дар бархи дуконҳои чаканафурӯширо таъид мекунанд ва мегӯянд инчунин маҳсулоти гӯштии яхшудаи воридотиро бояд аз дуконҳое дарёфт кард ки бо риоят шудани вазъи нигаҳдорӣ ва санитарии он мутмаин буд. Нет, только здесь покупай. Только здесь? Да, доверяем, проверено, только здесь покупай. талаботи сокинони тоҷикистон ба гӯшти мурғ дар сол ҳудуди 65 000 тонна аст. дар 10 моҳи соли ҷорӣ танҳо гӯшти тозаи мурғ ба тоҷикистон наздики 20 000 тонна ворид шудааст. кишварҳои аслии воридкунандаи маҳсулоти гӯшти парранда ба тоҷикистон туркия, бразил ва канада аст. қаблан яке аз воридкунандагони аслии гӯшт ва тухми мурғ ҷумҳурии исломии Эрон буд, аммо феълан воридоти ин маҳсулот аз Эрон ба тоҷикистон мамнӯъ шудааст. дар дохили тоҷикистон феълан як корхонаи хоси тавлиди гӯшти парранда дар ноҳияи Ёвон фаъол аст. корхонаҳои дигари паррандапарварии кишвар барои тавлиди тухм ихтисос шудааст ва яке аз далелҳои интиқоди раиси ҷумҳур аз сифати маҳсулоти гӯшти паррандаи воридотӣ пуштибонӣ аз корхонаҳои паррандапарварӣ низ унвон мешавад.